салом алейкум дӯстони азиз. Созе нағзани саломатиё хуба як духтарако раст продажа аксияи калон ба хотири моҳи шарифи Рамазон 120 сомона кирта 89 сомон шудагия. Ина паплинакои духтагӣ тайёр чанд намуд дора. бозори Корвон аиҷа духтаро тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор. марҳамат биёин ай пеш бинен. Ана бори новинка овардагиан ё маечнияй мана 110 сомон чанд та расветка дора, чанд гул ҳастай 110 сомонӣ. Мана ин қисма бинен ҳамаш гулои ҳаваяй. рақамои савдогара ман мемонам, касе доставка дар кора нависен. Двойко ҳастанд, чанд расветка 106 сомон. Ана баъд бо ҳастай и тарафа бинен халато 160 сомон, 150 сомон. Ана баъд бо курто ҳаста 130 сомон. Мана ин модело чандан? ассалому алейкум занҳои азиз. шумо низ мехоҳед аз хона баромада соҳиби маоши баланд шавед? пас дар номерои ватсапи ман нависед. кор дар ширкати Фаберлик. ман Юсупова Ситора, закреплёни бриллиантиви директор, муддати 2 сол аст ки дар ин ширкати бо нуфуз кор ва фаъолият дорам. дар зери дастам 4000 коргар дорам ва ҳама он занҳое ки то ҳол дар компания Фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд, кор кардагӣ нестанд, ба командаи худам даъват мекунам. шумо метавонед ки дар командаи ман регистратсия шуда дар розыгриши навбатии мо иштирок кунед. тӯҳфаҳо барои шумо: дастмоннаи тилло, телевизор, набори каструлҳо ва якчанд конвертҳои пулӣ. марҳамат барои номнавис шудан дар ватсапи ман нависед. шитобед. иҷа ҳам кирта ҳам халаташ 130 сомон. ана баъдан духтарако нигоҳ кунен. ина иҷаам аксия рафтаста двойкои хушрӯ 120 сомон будан, ҳозир 89 сомон шудагиан. ҳамроҳи почоҳошона ина расветкаҳошона бинен. ҳамаи ҳамино двойкаян духтарако. ина биёен бо ай пеш хитон бинен. инаи двойко ҳаста, ино 130 сомон. аз иноям чанд гул ҳаста, гулои хушрӯ. марҳамат духтарако, метавонен ки мустақилона омада бо ай пеш бинен. ина маечнияи материалошон ино ҳичи намешаванд духтаро, шушта мепӯшен. марҳамат. мана обтовиам доранд, донаям доранд духтаро. ана бинен чихе интихобошон бисёрай. ана детскиёшона нишон метиҳем духтаро. ина ин модело 40 сомонияй. мана якчандша бардорен. ина ино 40 сомонай духтаро. ази чанд та рангай. мана расветкои ина 40 сомона. диден? ана инош бошад 50 сомон. марҳамат. халатошам ҳастай. халато почакатян диден? ё 50 сомон чанд расветкаяй. ана и киртоҳоям 50 сомон. 50 сомони фасон. ина тоқича доранд. касе да тоқи попури дар корай 10 сомони дар иҷа фурӯхта мешавад. бозори Корвон аиҷа тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор. марҳамат, хоҳишмандо, дасти рост биёен ай пеш борошона бинен. боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. ина духтарако аз аму паплиное ки 120 сомон буданд, ҳозир 89 сомон шудагиан. гулоша бинен. хеле бо сангчадоруш ҳастай. ина хеле гулакош ҳастай. духтошон хулоса ҳамаш ҳар хелаяй. бо шумо нависен шона нигоҳ кунен. гохелош бо ҳамаи ҷои материал санг дора. мана духтуш ҳар хелай. размерошон чӣ хелай нора? то 56-58. инам хелеё будай хулоса. марҳамат, шумо бо нависен аксиора бо айхичон пурсен. ҷа материалошон ҳам дубайский паплин меганам хелеай, ҳам доингай. ина евростилора диден духтаро? мана инеш бо дига хе духтагай. двойка. инаи замокдор бо двойка будай. иям ами 89 сомон шудаги будай духтарако. марҳамат, биёен бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавед ё ки нависен шона доставкатон мекунанд. доставка ҳамаи ҷо доранд аст. мана марҳамат, нависен. касе опту мегира бо арзон мешави ё